Як ҳафта, ай рӯзи душанбе, иними рӯз 8-май, 8 июл, ай ҳамин рӯзи душанбе сар карда то рӯзи душанбеи дигар аксияи қурутоб бо хоҳиши зиёди мухлисо: «Э, Исмоил, ҷои ту қурутобхонаи ту, қурутова аксия ку, қурутова хӯрем, қурутобои ватанӣ». Ина биёем, бисмилло кунем. Биё, Умарҷон, азшин, биё, дастшикаму садка, биё, додари Расулҷон, биё. И додари бародармон Абдурасулай, медонеша, қассобмон буд ку, мешиш сари тавақ даем, ки ду бор меҷумон, тавақ хатамон мешуд. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ман як тика мегирам, маззаша шумо да мегӯям. Не, бача, биё, ка, биё. Исо мекашанд, исо. Як бори дига мегӯм: як пош қурутоби гӯштӣ, якта об. Баъзе одам агар об намехӯрад, дар ҷош як чойник чой. Як ҳафта аксия, нархаш 300 рубл, ҳами ҳамин 300 рубл. Мебиёй, мешинӣ, як оба мегирӣ. Бо ин хел кружкои парчами Тоҷикистон дорем. Дидӣ, мо патриоти ватанем, ҳар куҷое мерем, тоҷикам бо Тоҷикистон зинда. Тамом. Мардум бисёруш мегуфтанд, ки «Исмоил, ҳиҷомаро арзон кун, Исмоил, ҳиҷомаро арзон кун». Ина, ҳиҷомадам аксия кардем. 1000 рубл метӣ, мебиёй, бочкада чӣ қеки фората дам мегирӣ, то 15 минута дар ихтиёр дорӣ. Ҳиҷома, массаж қоидави, се намуд массаж, ҳама тарафа қоидави, ба тамоми қоидаош. Фақат банкаш дар даруни аксия дохил намешавад, ҳаётона бироред. Сачоқа про сайхона пишторака хебиё. Рӯзи 13-ҳум парвоз дорум, Тоҷикистон мерам. То соати 13-ра вақт дорем, биёен, успеть кунен, ҳиҷома гирен. Соатҳои 5-да ман нестам дига дар Питер. Ватанҷон, диден, чӣ хела роҳат мекунӣ. Давай дальше видеоро тамошо кунед, сюрпризои бомбовский. Мо не только дар ҳиҷома аксия кардагем, қурутобам аксия. Қурутоб аксияш як ҳафтае, то рӯзи душанбеи дига, то рӯзи 16-ма. Инҷада дору барои давления, чёрный тимин капсулаша, имбира, кисал индия, миноксидили 5 фоиза, миноксидили 16 фоиза, 15 фоиза. Ини барои кӯдако, пахтаф мешаванд ку, чуда масла барои бая. Инҷада барои кирм доштагӣ, кӯдакое кирм доранд, барои ваё. Ини цистит, энурез барои кӯдакое, ки дар ҷогоҳошон тар мекунанд ку, шаво ҷогада тар мекунанд, барои ваё. Пешобшон надошта наметавонанд, бемории цистит, энурез доранд, барои ваё. Ини простатит барои мардакое, ки бемории простат мешияган, хина гирифтагӣ, яъне масъалаи простатичон барам карага, барои ваё. Ҳайҷа почка, желудка, инаи поджелудочная железа, давление меними доруро хайр, ҳамаша ном нагирем. Надиданид, иҷада бусмаксай барои кӯдакҳо, витамина ина. Иним хеле. Душанбе, ноҳияҳои тобеи марказ мебарем, дар дастшон метиҳем. А кадомоятон ки дар раҳҳои дуре, то ҳамон ҷои таксиётонро мебарем, дар дасти ҳамон таксиётон метиҳем. Қарз шабафкор медонем, ҳамон таксичиу ава. Ина, диден атмосфери корхонаи моро? Ина, инеми хел като, курпачаҳои тоҷикӣ. Ина адресҳои мо: шаҳри Санкт Петербург, метро Приморская, Железноводская, 68. Даҳани дари метрои Приморская, ҳамин дари метрои Приморский мебурой, рӯ па рӯ точкаи мо. Ина като, кадоме ки маърака, ягон день рождения, ягон шабнишинӣ гузарондани, айна иҷа столҳои калон калон, курпача, болишти тоҷикӣ. Биёед, мардум, ҳамаи шуморо мо интизорем дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский. Ина авиакассарам дорем дар иҷа. Нигоҳ кунед, ина менюи мо дар иҷа, меню ҳамаш ҳаста, ҳама авқотҳои тоҷикия.